салом бинандагон. ҳоло мо дар асре зиндагӣ дорем ки технология ба суръати баланд ҳаракат дорад. аксарияти мо бо як хурсандӣ аз ин кашфиётҳо истифода карда ҳаётамонро осон мекунем ва баъзеҳо аз ин суръати баланди технология дар ҳаросанд ки ба зудӣ компютеру роботҳо касбу ҳунари онҳоро аз онҳо мегирад. имрӯз ҷойгузини инсон дар ҳама мавқеъҳо ҷараён дорад. сухан на танҳо дар бораи манфиатҳои молиявӣ, балки дар бораи сифат низ меравад. роботҳо камтар хато мекунанд, метавонанд шабонарӯз кор кунанд ва мушкилоти шахсӣ надоранд. барои ҳамин бисёр аз корҳо дар арафаи нестшавӣ қарор доранд. биёед ба онҳои назар афканем ки дар натиҷаи автоматизатсия хавфи нобудшавии бештар ба онҳо таҳдид мекунад. коргарони завод пас аз ихтирои чарх дар корхонаҳо одамонро аз замонҳои пеш мошинҳо иваз мекарданд. аммо танҳо дар асри 21 имкон пайдо шуд ки иштироки инсон дар саноатро комилан истисно кунад. як назар кунем ба шаҳри донгуан дар провинсияи чин. соли 2015 ширкати чанҷин precision technology аввалин корхонаи комилан роботшударо кушод. қаблан чунин иқтидори истеҳсолӣ 650 нафарро талаб мекард. имрӯз шумораи онҳо танҳо 60 нафарро ташкил мекунад. аз рӯи омор баъзе бартариҳо мавҷуданд. ҳосилнокии меҳнат 160% афзуда, шумораи маҳсулотҳои корношоям 5 маротиба кам шудааст. дар оянда ширкат нақша дорад ки шумораи одамонро ба 20 нафар расонад. ронандагон. агар шумо ҳамаи ронандагонро дар ҷаҳон ҷамъоварӣ кунед, онҳо бузургтарин ассотсиатсияи касбҳлиро ташкил мекунанд ва ин артиши мардум ба таҳдиди воқеӣ аз даст додани ҷойҳои корӣ ҳастанд. ширкатҳои бузургтарини ҷаҳон убер, яндекс, хонда, тесла, тойота, форд, gm миллиардҳо долларро барои эҷоди системаҳое ки барои иваз кардани одам дар ронандагӣ пешбинӣ шудаанд сармоягузорӣ мекунанд. автомобилсозон ва ширкатҳои технологияи иттилоотӣ барои аввалин шуда ба истеҳсоли оммавии онҳо сабқати ҷиддӣ доранд. пас аз он ки мошинҳои сабукрав ва мошинҳои боркаш ҳаракати худро идора карда метавонанд, эҳтиёҷ ба рондани одамон хеле кам мешавад. ба гуфтаи вивек ватҳам, муаллифи китоби ронанда, то соли 2030 тақрибан 22 миллион ронанда дар саросари ҷаҳон аз кор хоҳанд монд ва ҳангоми комилан мустақил шудани мошинҳо аз кор маҳрум хоҳанд шуд. тарҷумонҳо. шумо кайҳо ба Google Translate одат кардаед, аммо шумо эҳтимол намедонед ки таҳиягарон барои таҳияи барнома чӣ гуна кори бузург кардаанд. онҳо шабакаҳои нейрониро ба система пайвастанд ки на танҳо тарҷумаи калимаҳо, балки мантиқи ҷумларо низ таҳлил мекунад. ва албатта гӯшмонаки махсус барои тарҷумаи ҳамзамон, масалан ба Verilabs, ба шумо имкон медиҳад ки бо ҳар як одами сайёра оромона суҳбат кунед. ошпаз ва пешхизматҳо. аллакай ошхонаҳо ҳам аз ин суръати технология дар ҳаракат даромаданд. ҳозир ман ба як ошхонае медораям ки барои фармоиш додан пешхизмат лозим нест. дар ин ҷо экранҳои сенсорие ҳастанд ки чизе хоҳӣ фармоиш дода, баъди 5-10 дақиқаи интизорӣ хӯрок тайёр мешавад. дар ин ошхона 80% корҳоро роботҳо иҷро мекунанд. тарговли автомат, яъне мағозаҳои автоматӣ. ин гуна мағозаҳои худкор дар аксари шаҳрҳои калон бениҳоят муштарии зиёд доранд. онҳоро дар ҷойҳои серодам насб карда, дар як ҳафта 1 ё 2 маротиба захираи маҳсулот мекунанд ва бе ёрии одам худаш маҳсулотҳоро мефурӯшад. дар аввали моҳи июни соли 2020 таҳлилгарони Берг Институт таҳқиқотеро пешниҳод карданд ки мувофиқи он ҳаҷми бозори ҷаҳонии автоматҳо бо шабакаи интернет дар соли 2019 ба 4,2 миллион адад расид. коршиносон гуфтанд ки фурӯши чунин таҷҳизот рӯ ба афзоиш аст. онҳо афзоиши бозорро
то соли 2020 16.3% пешниҳод карданд. дар маҷмӯъ 15 миллион автоматҳо дар ҷаҳон мавҷуданд. таърих ба мо таълим медиҳад ки ҳама гуна пешрафт на ба пастшавии нақши инсон, балки ба пайдоиши касбҳои нав оварда мерасонад. аз ин рӯ мо набояд тарсем ки роботҳо ба зудӣ ҷойгузини мо хоҳанд шуд, балки касбҳои ояндаро бояд омӯхт.